диққат, нафаре нест ки ин кор ба ӯ зарур нашавад, вале фикр мекунад ки ин кор гӯё душвор бошад. ин кор осон аст, ҳатто кӯдак ҳам карда метавонад. марҳамат, тамошо кунед. дӯстон азиз, касоне ки телефон харидани бошанд, марҳамат, бачаҳои алабум ҳамин тавр телефонҳоро упаковка карда тариқи почта ба шумо раво мекунанд. ҳоло якчанд моделҳои буҷетни овардем. Бисёр бачаҳо хоҳиш карданд, масалан Samsung A03, Redmi 9A ва дигар телефонҳое ки каме нархҳояшон арзон аст. агар телефон харидани бошед, марҳамат занг занед. дар ин ҷо низ авиакасаи худро ҳам дорем. агар барои шумо билетҳои самолёт лозим бошад, метавонед ба ин рақамҳо муроҷиат кунед. ба шумо билетҳоро бо нархҳои дастрас пешкаш мегардонанд. баъзе расмҳое ки дар қафояш фонҳои зебо дорад, сохтани расми 3x4 ё гирифтани объект аз расм, бисёриҳо мебинанду фикр доранд ки ин корро танҳо мастерҳо бо компютерҳо карда метавонанд. дар назар як кори мушкил метавад, лекин дар асл чунин нест. ин корро ҳатто бо телефони худ кардан мумкин аст. ин программаро скачат карда дароед, ягон фони дилхоҳро аз галереяи телефон интихоб кунед. ҳаҷми фонро ҳам ин тавр иваз кардан мумкин. аз боло ин пилусро пахш карда, расме ки аз пеши фон монданияд интихоб кунед. баъдан ин нишонаи қайчиро пахш карда, фони расмро тоза кунед. ҷойҳои хурд ба монанди гирди гӯшт бошад, расмро наздик карда, размери курсорро хурд карда тоза кардан мумкин аст. агар ногаҳон ягон ҷойи даркории суратро тоза карда мондед, ташвиш нашавед. аз поён ин хатро зер карда, боз ба ҳолати аввала овардан мумкин аст. хуб, расм тайёр шуд. дар болои фон гузоред, наздику дур карда интихоб кунед, сахранед. тамом. расм ба телефони мо сахранид шуд. барои чизҳои нолозимро аз сурат гирифтан, аввал ба Telegram дароед, роҳнамо пои сода, ба ин канали роҳнамо гузаред. ин программаро скачат кунед. аз настройка иҷозат пурсад, иҷозат диҳед. ба программа дохил шуда, ин пилусро пахш карда, расмро интихоб кунед. аз поён инструменти, удалид, чизҳои нолозими болояшро пахш кунед. ҳатто хато шавад, инро пахш карда тоза кунед. баъдан удалид. тамом. чизи нолозима аз расм гум шуд. сахранид мекунем. хуб дӯстон азиз, ин буд видеои имрӯза. агар видео писанд омада бошад, дар зери видео лайк гузоред, видеоро ба ёру дӯстони худ фиристед. худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. хайр.